салом дӯстон, баъд аз танаффуси кӯтоҳ ба кори худ идома медиҳем ва имрӯз ҳам хабарҳои ҷолиб пешниҳоди шумо мешавад. Дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошад сар мекунем. агар шумо фикр кардед ки барои Криштиану Роналду ҷоми ҷаҳон охирин имкони бозӣ дар мусобиқоти бузург ва ҳимоя кардани шаъну шарафи кишвараш бошад, сахт хато мекунед. маълум аст ки ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар кишвари Қатар барои бархе аз ситораҳои саршинос охирин мусобиқаи бузург хоҳад буд. байни онҳо Криштиану Роналду ва Лео Месси дар сафи якум ҳастанд. ғайр аз онҳо метавон Серхио Рамосро ҳам ном бурд, агар ӯ ба мундиал даъват шавад. гузашта аз ин Неймар ҳам пар боло карда мегӯяд ки мундиал шояд охирин барои ӯ бошад. дар баробар ин Кавани ва Суаресро ҳам фаромӯш намекунем. ин танҳо рӯйхати сарсаракист ки дар андеша кардан якум ба хотир меоянд. ғайр аз инҳо чандин футболбози дигаре ҳастанд ки ба варзиши рақами 1 таъсири бузург расонд ва чемпионати ҷаҳон барояшон охирин мешавад. аз мунтахаб берун шудани Роналду ва Месси ҳам ту фаромӯш намешавад. ҷои онҳо чандин ва холӣ мемонад. Месси то ҳол ҳеҷ чиз нагуфтааст, аммо Роналду дар як ҷамъомад дар Федератсияи футболи Португалия ишора намуд ки амбитсияҳои ӯ то ҳол бузурганд ва ӯ мехоҳад дар чемпионати Аврупои соли 2024 ҳам иштирок намояд. ман мехоҳам чанд соли дигар узви мунтахаб бошам. ҳадафи ман бо тими миллӣ бузург мебошад ва ман мехоҳам рӯи худро дар дастаи асосии миллӣ идома диҳам. айни ҳол мо дар ҳайати мунтахаби кишварамон ҷавонони хелу боистеъдод дорем. шумораи онҳо зиёд аст. ман мехоҳам дар ҷоми ҷаҳон ширкати арзанда карда ба чемпионати Аврупо ҳам бо тими миллӣ равам, ишора кард ҳамлагари 33 сола. айни ҳол кори Криштиану он қадар хуб ҷараён надорад ва ӯ танҳо як гол дорад. хотиррасон мекунем ки чемпионати ҷаҳон дар Қатар аз 20 ноябр сар мешавад. чемпионати Аврупо бошад соли 2024 дар кишвари Олмон доир хоҳад шуд. ба ин мусобиқа Португалия сараввал бояд рохат гирад. маросими қуръакашии даври интихобии чемпионати Аврупо 2024 моҳи октябри соли 2023 баргузор мешавад. дӯстон, тамоми рақобатҳои футболиро шумо метавонед бо ягик шавқовартар кунед. дар ягик регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди AMG 0777. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз рафтани Месси дар соли 2020 дили чандин мухлисони каталониҳо реш шуд. айни ҳол бештар дар бораи баргашти Месси сухан меравад. Лео баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ метавонад агенти озод шавад, чунки шартномааш ба анҷом мерасад. парижиҳо албатта дар талоши он хоҳанд буд ки шартномаи футболбози аргентиниро тамдид намоянд. гап сари он меравад ки соли 2020 Месси ба Барса бархе аз шартҳое мондааст ки каталониҳо онро қабул карда натавонистанд. шояд яке аз сабабҳои асосии рафтани Месси ҳам ҳамин буд. гап сари он меравад ки футболбози аргентинӣ аз Барса талаб кардааст ки ба имзои шартномаи нав ба ӯ ҳамчун бонус 10 миллион евро пардохт кунанд. баъдан Лео қайд кардааст ки он маоше ки дар замони пандемия кам гирифта буд 3% зиёд шавад ва маоши кам ба даст овардаашро бо ин ҷуброн кунад. гузашта аз ин Лео пули нақдина, яъне ба истилои русӣ атпусниеро ба 10,000 евро пӯҳиш диҳад. дар ин сурат Месси рафтанашро аз Барселона осонтар мекард, яъне он дастае ки талабгори ин футболбоз мешуд, товонпулиашро танҳо 10,000 евро пардохт мекарду халос. ин бархе аз ҷузъиётест ки нав атрофи тарки Месси аз Барселона пайдо шуданд. Луис Энрике сармураббии мунтахаби Испания ба бозиҳои дар пешбуда бархе аз футболбозонро даъват накард ва ин гапу чапи зиёдеро дар миён гузошт. барои мисол Серхио Рамос ва Яго Аспас ду футболбози испанӣ ба бозиҳои навбатии мунтахаби кишварашон аз ҷониби сармураббӣ даъват нагаштанд. Луис Энрикеро дар ин бора пурсон шуданд ва ӯ ҷавоби рӯзноманигоронро чунин посух дод: ҳар маротиба ман он футболбозонеро ки ба ҳайати тими миллӣ даъват накунам, гапу чап дар бораашон хело зиёд пайдо мешавад. гӯё ин кор қасдан анҷом дода мешавад. ман ҳамеша омода ҳастам ки барои Рамос ва Яго Аспас соатҳо ҳарф занам. аммо фаромӯш накунед ки ман 25 футболбозеро ки даъват мекунам, дар ҳамин шабу рӯз онҳоро беҳтарин дар ҳар мавқеъ мешуморам. ман ба гӯш кардани андешаҳои муқобил омода ҳастам. мо ҳамарӯза вазъиятро таҳлил мекунем. онҳо дар мунтахаб бозӣ мекарданд, ман онҳоро мешиносам ва онҳо маро. бешубҳа онҳо имконияти баргаштан доранд. месазад гуфт ки Рамос мавсими гузашта бо сабаби осеб қариб бозӣ намекард. имсол қариб дар ҳар бозӣ ҳимоятгари испанӣ дар ҳайати Пари Сен-Жермен бозӣ мекунад. агар ӯ ба формаи беҳтарини худ баргардад, Энрике боз метавонад ҳадди ақал барои хислатҳои лидериаш ӯро ба даста ҷалб намояд ва аммо айни ҳол дар мунтахаби Испания дар мавқеи Рамос бозингарони қавитар аз ӯ ҳастанд. ин факт мебошад.
Зенедин Зидан айни ҳол бекор аст. Қаблан ӯро ба Манчестер Юнайтед хело наздик мекарданд. Баъдан гуфта мешуд ки Зидан сармураббии ПСЖ мешавад. Ҳама бовар карданд ки мутахассиси фаронсавӣ дар дастаи асосии кишвари Фаронса сармураббӣ хоҳад шуд. Аммо тавре маълум шуд ин танҳо фиреби чашм ва назар аст. Парижиҳо ин корро ба он хотир карданд ки диққат ба Зидан шавад, на ба Галтье ки баъдан ба ПСЖ ба кор омад. Тавре ҳамаи мо медонем Зидан қаблан дар Ювентус бозӣ карда буд. Айни ҳол кори туриниҳо хело бад аст. Ҳатто Монти онҳоро шикаст дод. Алегри бозиеро мондааст ки ба футболи муосир туғрил намегирад. Замони Реал ҳам дар чунин ҳолат буд ва Зенедин мадридиҳоро наҷот дод. Гапу хабари ҳамирӯза бештар шуда истодааст ки гӯё Зидан ба Ювентус рафта туриниҳоро наҷот хоҳад дод. Роҳбарияти Бянканерҳо аллакай ба мутахассиси фаронсавӣ дар тамос шуда ба ӯ пешниҳоди ҳамкорӣ кардаанд. Зидан то ҳол ҷавоби дақиқи худро нагуфтааст, вале гуфта мешавад ки кали зирак дигар бекор истодан намехоҳад. Агар Зенедин ба Турин равад, дар равзанаи зимистона дақиқан харидҳои бузурги Юверо хоҳем дид. ин буданд он ҳама хабарҳое ки пешниҳоди шумо карда шуд. То наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр дӯстон.